салом алайкум дӯстон ҳамватанон инчунин обуначии шабакаи универсал тв. хоб мо имрӯз тасмим гирифтем ки як барномаи тару тозаеро баҳри шумо пешкаш созем. хоб ин чӣ гуна барнома аст? Ин барномаи як саволу як ҷавоб мебошад ва дар ин барнома чӣ оварда мешавад бо тамоми нозукиҳояш, яъне ки то охири барнома тамошо кунед, хоҳед фаҳмед. дар ин барнома як савол мебиё, як ҷавоб дора, нархаш 20 сомонӣ аст. кадоме ки ҷавоби дуруста меёвад, дар шоти вай мо 20 сомонӣ мегзаронем. хоб ин барнома яъне ки ҳозир баҳри шумо пешкаш мешавад. шумо метавонед ки ҷавоба дар комментария нависед. чӣ ҷавоб дорад? ҳар рӯзе мо як маротиба соати 8 бегоҳ ҷавобҳоро яъне ки аз назар мегзаронем, мехонем ва кадоме ки ҷавобуш дуруста ман сердечка дилака меҷиқам. хоб кадоме ки бина ки беатвет беҷавоб монд комментарияш, дона ки ҷавоби вай нодуруст аст. яъне ки ин буд якум шарташ. дуюм шарташ, нафарое ки дар ғарибиян, дар русия ҳастанд, фарқ надорад, вақте ки ҷавоби дуруст меёбанд, менависанд ба мо рақамошона ҳатман мегирем. яъне ки рақаморо дар куҷо мо мегирем? о канале дар ютуб медурем, яъне ки дар онҷа описани каналда бо кадом социални сети қати мо ҳамкорӣ карда метавонем, вконтакте, инстаграм ва ғайраҳо бисёр аст. дар одноклассник окей.ру дар ҳамонҷа, яъне ки рақамҳои телефони худро баъдан равон мекунед, баъд мо дар шоти шумо 20 сомонӣ мегзаронем. хоб бо чӣ шарт дорад? шарти дигар ҳамин ки ҳар рӯз гуфтем як бор ҳамаи ҷавобҳо яъне ки нигоҳ карда мешавад. биё хубиш гапа дуроз намекунем, савола шурӯъ мекунем, меравем соҳаи тиб. яъне ки кадоме ки дар соҳаи тиб кору фаъолият мекунам, бодиққат бошад. савол чунин аст: он чист ки дар сари 1 миллиард аҳолӣ якто рост мебиёд? он чӣ гуна беморӣ аст ки дар сари 1 миллиард аҳолӣ якто рост мебиёд? агар дар сайёраи замин 9 миллиард аҳолӣ бошад, аз ҳамин беморӣ 9 то аст. хоб мо ҷавобҳои шуморо интизор мешавем. шумо вақте ҷавоб менависед, нависед ки чӣ гуна беморӣ аст ва чӣ хелӣ аст. номша нависед беморира ва чӣ хелӣ беморӣ аст, пурра яъне ки маълумоте. ба ҳамин хотир барои ҳар як шумо бурборӣ хоҳонам то барномаҳои оянда шоду сарбаланд бошед. нафаре ки ҷавоби дуруста меёвад, мо дар барномаи баъдӣ вайро хоҳем муаррифӣ кард. то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед. хай дӯстон.